дар чемпионати кушоди армрестлинг барои дарёфти ҷоми клуби варзишии таҷфид бештар аз 100 варзишгар исми худро сабт намуда буданд, ки аз рӯи вазнҳои 65, 75, 90 ва ҷамъи 90 килограмм нерӯсанҷӣ карданд. дар оғоз намояндагони ин риштаи варзиш ва ташкилкунандагони чорабинӣ суханронӣ намуда иброз доштанд, ки гарчанде ин намуди варзиш шомили бозиҳои олимпӣ нест, вале имрӯз дар дунё маҳбубияти хеле зиёд дорад ва тавассути ҳамин гуна мусобиқаҳо метавон умавияти ин риштаро дар Тоҷикистон бештар кард. рости гап, мо вақте ки ин мусобиқаро ташкил кардем, мо то он дараҷа умед надоштем ки ин қадар бисёр варзишгарон меянд ва муҳориба мекунанд. Якчанд сол пеш вақте ки мо хеле мусобиқаҳо ташкил мекардем, дар ҳар як вазн 10 нафар иштирок мекарданд, аммо ҳозир ҳар як вазнда 30 нафар, 40 нафар иштирок карданд. ин хеле боиси фахр аст ва ифтихор аст ки ҷавонони мо диққат ва ҷалб ба варзиш доранд. дар баробари вазнҳои муайяншуда ҳамзамон дар вазни мутлақ низ рақобатҳо сурат гирифтанд. бояд гуфт, ки иштирокчиён метавонанд ҳам бо дасти рост ва ҳам бо дасти чап нерӯсанҷӣ кунанд. ғолибияти рақиб вақте муайян мешавад, ки дасти ҳариф ба сатҳи муайян одатан болои болишти мез расад. дастҳо бояд дар мавқеъи муайяншуда қарор дошта бошанд ва оринҷи даст бояд ба болишҳои махсус такя кунад. البته همه برای جای اومده بودن، خیلی برای غلبه حرکت کردیم که جا گیریم، خیلی تیاری خوبتر نبود، به همین خاطر جا نگرفتیم. حرکت میکنیم دو تا دیگر تمرین رو نقص کنیم، اپتا بسیارتر کردن در کار. با مسابقات دیگر اشتراک میکنیم، معلوم میشه با چیکار میشه. бисёри сабхатҳо дар лаҳзаҳои аввал ҳал мешаванд. аз ин рӯ зуд амал кардан хеле муҳим аст. варзишгарон ҳаракатҳоро бо ҳамоҳангии китф, банди даст ва ангуштон иҷро мекунанд. армрестлинг таърихи хеле қадима дорад ва дар фарҳангҳои гуногун ҳамчун нишони ҷасорату матонат дониста мешавад. дар асри 20 армрестлинг ба як намуди варзиши ташаккулёфта мубаддал шуда то имрӯз маҳбубияти зиёдро касб кардааст. дар Тоҷикистон низ роғибону ҳаводорони ин риштаи варзиш хеле зиёданд. چند بار اول مسابقه دادم ولی رقیبانم خیلی پرقوت بودن و من توانستم که اونها رو شکست دهم. مسابقه امروز خیلی خوب بود و ما از این مسابقه قانع هستیم و می‌خواهیم بسیارتر این مسابقه ها برگزار شود. اساساً سمتی که من انتخاب کردم این طبیبی است و من در دانشکده طب اجتماعی تاجیکستان تحصیل میکنم و بغیر از این به ورزش هم مشغول میشوم. من خیلی خوشحال هستم که جای یکم رو گرفتم و بار دیگر کوشش میکنم که در این مسابقه اشتراک کرده جایهای نمایان رو گیرم. дар ин риштаи варзиш қувва муҳим аст, аммо техника, равиши дуруст ва тактикаҳо низ
нақши калидӣ доранд. ин варзиш талаб мекунад ки мушакҳои даст, китф ва пушт пурқувват бошад. армрестинг дар категорияҳои гуногун аз рӯи синни сол, вазн ва ҷинс баргузор мешавад. дар мусобиқаи имрӯза ҷавонону калонсолон маҳорати худро нишон доданд. асоси ҳамин барои ғолиб шудан дар ин мусобиқот дар ин намуди варзиши дастхобонӣ аввал қувват аст, баъд маҳорат аст ва сеюм ҷо зеҳрнокӣ, техника, яъне ин истифода бурдани ин қувваро. ин яке аз мусобиқҳое буд ки ба рохат ба мусобиқаҳои шаҳрӣ ва ҷумҳурӣ аст ки аз байни онҳо мо ҷудо карда дар дигар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ қувватсанҷӣ мекунем. ва инро гуфтаниам ки дар мусобиқҳое ки соли 2025 ба нақша дорем, дар он ҷо мо ин варзишгароро омода карда ба ин мусобиқаҳо бурда ба сазовори ҷойҳои намоён мегардем. соли 1967 федератсияи ҷаҳонии армрестинг таъсис ёфт ки баъдан мусобиқаҳои байналмилалиро бештар доир намуданд. ҷоми ҷаҳони дастхобонӣ ҳар сол дар сатҳи баланд баргузор мешавад. ҳамзамон мусобиқаҳои миллӣ ва қитъавӣ низ доир карда мешавад. дар тоҷикистон ҳам акнун дубора ба гузарондани мусобиқаҳо масъулин шурӯъ карданд. من در وزن جمعی 90 کیلوگرم جای سوم رو گرفتم. رقیبی که من رو شکست داد ایمه اساس‌تر بود، تکنیکش سخت. دو بار دعوی بای دادم، شکست خوردم. کوشش میکنیم که مشق‌های زیادتر کنیم، در مسابقه‌های دیگر غلبه به دست بیاریم. این سال در مسابقه بین‌المللی در شهر مسکو سزاوار جای سوم شدم. در بین 8 دولت با کوشش میکنیم که جای یکم گیریم، نام تاجیکستان رو برداریم. барои муваффақ шудан дар армрестинг ё дастхобонӣ омӯзиши мунтазам аз ҷумла машқҳои мушакҳои даст, китф ва ангуштон муҳим аст. ҳамчунин бояд техника ҳам хуб бошад. техника на танҳо аз қувваи даст вобаста аст, балки аз истифодаи дурусти ҳаракатҳо, мавқеъ ва тактика низ вобастагии калон дорад. ما تیم بدخشان اومدیم اینجا از سبب اونه که مربیای من تجربه خیلی کلان دارند. برای من مرا مشق میتم، میام جو یکم میگیرم. این است
سوم بار چمپیون ریسپوبلیکا شدم. با این امروز میسر ماده شد که سزاوار یکم گرفته شدم. ҳангоми нерӯсанҷӣ варзишгарон ҳамеша китфро наздик ба даст нигоҳ дошта аз тамоми бадан истифода мебаранд то ҳарифро шикаст диҳанд. имрӯз мусобиқа барои мо хеле хуб гузашт. аз ташкилкунандагон хеле миннатдор ҳастем. мақсади ман имрӯз ҷои аввал буд, вале аз норасоии қувва сазовори ҷои дуюм гаштам. имрӯз ман бо падарам дар ин мусобиқа иштирок кардам. падарам дар вазни мутлақ сазовори ҷои якум гашт. оянда кӯшиш мекунем ки сазовори ҷои якум гардем. дар вазнои мутлақ рости гап фақат вазнои калон бурд мекарданд, аммо ин доф хушҳолона вазноҳои сабук ҳам ҷоизадор шуданд ва хеле варзишгарони бисёр ҳам иштирок карданд дар ин вазни мутлақ. баъд аз нерӯсанҷиҳои зиёд дар вазни то 65 килограмм мақоми аввалро олимҷон беков, дар вазни 75 килограмм наврӯз амриддинов, дар вазни то 90 килограмм халид алиев ва дар вазни ҷамъи 90 килограмм бошад зубайдулло саъдуллоев мақомҳои аввалро ишғол карданд. дар вазни мутлақи ҷавонон шерзод бобоев ва дар вазни мутлақи калонсолон бошад заидулло саъдуллоев мақоми ифтихориро моли худ карданд, ки дар баробари медалу ифтихорномаҳо ҳамчунин тӯҳфаҳои гуногун ба ғолибони мусобиқа тақдим карда шуд.